ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса ба дурӯи азиз созен хубен, саломатиётон хубай. Апашкош мо ҳам созен, зинда бошен. Имрӯз числа 26 марти соли 2025 1000 рубли русӣ баробар ба 129 сомонӣ. Ана аки бачаи очак гӯшкагӣ дар имрӯза видео ма чира гап мезанам. Дар имрӯза видео ба дурӯи азиз ана пистаи фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай ва квартираҳои арзонакам бисёр қабул кардагиам. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. шумо то охири видеора ёнбош кунед, то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳамин канал мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардуи азиз апашко қавақти шуморо намегирен, поёнда кнопкаи подписатсия ку ҳамура бижқен ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана аки мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, نه نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. бардуи азиз апашко мо навора сар мекунем. илтимос ай шумо яддона лайкира барои меҳнатҳои мо бижихен. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ва кредит қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бардуи азиз ҳам фурӯшӣ ҳам кредит, бо диққат гӯш кунед. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пеши стадиони навда доми 10 этажа мешавад. квартираҳошон бардуи азиз ай 38 квадрат то 96 квадрата мақсад доранд. чӣ мисол ана квадрате дар кор боша бардуи азиз гӯш кардесен. ай 38 квадрат то 96 квадрата доранд. ай шашум этаж поён квадратиш $370, ай шашум этаж боло квадратиш $350. хай бо мисол барои нархиш муомила мешавад. доми навастройкаи бадруи азиз дар яким этажиш магазин мешавад. таги дом парковка, ремонтиш коробка, 3 блокаи бадруи азиз ана дар дом 3 та лифт мешавад. дар трезои главниша мечаспонанд метан. садик дар дуруни ҳами дом мешавад. бадруи азиз барои кредит 50% пешпардохт мекунен. мактаб, стадиони Калон, раи Калон наздикаи бадруи азиз. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. ватсап ҳам дора. бадруи азиз апашко як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бадруи азиз ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб болои морхона. 5 сотиқ заминай дар хонара битонош рехтагиай мега. ов свич ҳастаю мегзарониш тамом. бадруи азиз ҳуҷҷатош бо маслиҳатай. мактаб, магазин раи Калон наздик бидай. бадруи азиз омадем нархиш да нархиш беҳад арзон неки. нархш бардуи азиз 40,000 сомонӣ мега. 40,000 сомонӣ ба пули русӣ 311,000 рубл мешидай. номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россияш да ватсап дора. барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанен. нархи зурай неки. бадруи азизам мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. срочно як бародар як видеоро рӯй кард, гуфт акаи Саудотеҷе ҳам чақчақҳои худат, просмотрҳои худат миллион дарафтиса, биги ҳами пистара срочно реклама ки я результат шава. гуфтам гап нест. бадруи азиз бо диққат гӯш кунед, пистаи фурӯширо гап мезанам.
пистаи фурӯшӣ ана тоза оригинал бардуи азиз, нархш 1 кило 100 сомон. фаҳмидӣ бардуи азиз, нархи 1 кило писта 100 сомонӣ, ҳамагӣ мега 700 кило дорам. марҳамат бардуи азиз, касе да мисол ина дар кор боша, 1 кило мисол 100 сомонӣ, ҳамагӣ 700 кило доранд. адрес бардуи азиз ноҳияи Данғарада қарор дорад. бардуи азиз пучоқдор нестай, мега тоза оригинал, касе да дар кор боша занг бизанед. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азизам, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепила биҷиқем ва дар комментиара бинависем ки Саудутиҷи беҳтарин видеоҳо дорӣ. бардуи азиз, хонаи десем қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти ҷавонон. 7 сотиқ замин бардуи азиз, гӯш кардесен, 7 сотиқ замин, як хонаи 6x3 дора. соҳиби хона маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти ҷавонон, як хонаи 6x3 дора. мега кайлдораш 2x3, ҳамомаш 1.80x3. бардуи азиз, ана мақсад ремонт кардагӣ тайёр, нархш 164,999 сомонӣ мега. як сум кам 165,000 хулоса. барои маълумоти бештар занг бизанед. ҳамин видеое ки мо мекунем бардуи азиз, числаи видеора нигоҳ кунен, барвақттар боша баъд занг бизанед. числаи видеора ҳар як мисол саршави видео да ман мегӯм ку зинда бошем бардуи азиз. бисёри бардуи Апашкоҳо ай Россия, ай Тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон хонаи арзон ай шаҳри Бохтар бонед. бардуи азиз, марҳамат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, тарафи Киров 1. 6 сотиқ заминай 4 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад. чӣ хелек дисен? соҳиби хона маълумот додааст ки ана 6 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, баня, сауна дора. барои маълумоти бештар харидорои аниқ занг бизанед гуфтагиай. бардуи азиз, нархи хонара 280,000 сомонӣ мега. 280,000 сомонӣ, хона дар шаҳри Бохтар, тарафи Киров 1-да. ва чевчавхия кофе талх абзаки ба фикрам ход бурдисе. мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар 4 микрорайонаш. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ. думои пешина квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи 4 сари роҳ ба гуфтагиай. якхонага 48 квадрат дар 4 этаж бардуи азиз, таъмираш нав будай, бо нархи дастрас. нархи бардуи азиз ҳамин квартира тамошо кардисен 248,000 сомонӣ. 248,000 сомонӣ. нархи зур буда ине ки марҳамат бардуи азиз занг бизанед. квартираи арзон ай шаҳри Турсунзода, яъне ки пешина номаш Регар, бо нархи арзон бихаред. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ай ки ҷое ки хона ё квартира намондест, бардуи азиз, комментарияи ҳамин видеода бинависен. хона дар кор то набоша бардуи азиз, просто бинависен ки Саудутиҷи беҳтарин видео. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар 9 микрорайонаш. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 36 метри квадратӣ. доми навастройка квартира бардуи азиз, ремонти нав кардагия. чӣ хеле ки дастура дидесен, ремонташ навай. соҳиби квартира гуфтагия ки дастсрочна фурӯхта мешавад. хона бардуи азиз тайёрай, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, омадем нархш да. нархи квартира дар шаҳри Кӯлоб чӣ хеле гуфтам, 240,000 сомонӣ нархш будай. 240,000 сомонӣ. бисёри бардуи Россия, ай Тоҷикистон ва ай дигар давлатҳо гуфта буданд ки ягон квартира аз он ай шаҳри Душанбе монед. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ.
шаҳраки гиравзавод. Якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 38 квадрате бадруи азиз. Доми навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додия ки ана квартира якхонагаҳай духонагаш кардагием дар шаҳри Шаҳрбе, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳраки гиравзавод хеле гуфтам. Поёни бозори Корвон, якхонага якум этаж. Бардруи азиз, якхонагаҳай мақсад духонагаш кардагиянд. Бардруи азиз, омадем нархшда нархи квартирае ки тамошо кардесен 200 000 сомонӣ. бовар ки хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Сауду Теҷе бачаи ачкидор мебиненда. ханам хеле бардруи азиз, апашкои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки ана пистаи арзон, хонаҳои арзон ва квартираҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. Фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд. бардруи азиз, мисол аз куҷое ки хона ё квартира намондам, комментария ҳамин видеода бинависен. мо дар видеои оянда арзонҳоша барои шуморо реклама мекунам. ва касе мисол то охири видеора қатима чахчах карда тамошо кардем, бардруи азиз, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. хулоса дӯстони азиз, инаи рақамҳои Сауду Теҷе бачаи ачкидор, мисол ягон ана мошин дорен, хона дорен ё квартира дорен, магазин дорен, мақсад на писта дорен, мисол чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ва бардруи азиз, дар охири видеоя додарак мекунем, шароитотон боша, имконият боша дар моҳи шарифи Рамазон ягон сумӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будае аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидае, баъди сирх шидан сиёҳ шидае. Дигар илоҷиш наштидая, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидае, почааш аз зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе Ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.